ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. таъбири хобҳо бо ҳарфи б ва касоне ки савол додаанд дар комментария ба онҳо ҷавоб нагардондем, илтимос хоҳишмандам як бори дигар дар зери комментариятон барои мо ишора кунед ё дар зери видео барои мо ишора кунед, ҷавоб мегардонем иншоаллоҳ. оғоз мекунем бо ҳарфи в. вусма дар хоб. вусма чист? вусма хоси занҳост ки онҳо дар абрушон бисёр бо қавли усма машҳур аст. ира аслан вусма мегӯянд ки яке аз гиёҳост ки вусма дар хоб чӣ таъбир дорад? вусма дар хоб далел бар ғаму андӯҳ буд ва агар бубинад ки вусмаро аз замин биканд ва биандохт, далел ки аз ғаму андӯҳ халосӣ ёбад, ва агар вусма мехӯрд, далел ки ба сабаби аъёл дар ранҷу меҳнат афтад. вузӯи намоз яъне таҳорат кардан. агар бубинад ки дасту рӯй бо оби софе бишуст, далел ки коре ҷӯяд ки тамоми кор биёбад ва агар мақсудаш ҳосил гардад. ва агар бубинад ки бо оби палид рӯй мешуст, таъвилаш бархилофи ин аст. вазир дар хоб. вазир дар хоб нишонаи қудрату тавоноӣ, иҷроиши амру фармонҳо ва рафъ гардидани мушкилоти роҳбарон ва ё судяҳо аст. вайронӣ дар хоб. вайронӣ далел бар гумроҳӣ буд ва агар вай ободон мекард, таъвилаш ҳидоят бошад. агар ҷойгоҳи ободро хароб кунад, далел ки аҳли он ҷойгоҳро бало ва мусибат расад. вакил дар хоб. агар касе бубинад ки вакили подшоҳ шуд, далел ки хайру иқболи дунё насибаш гардад. ваъда ва қавл дар хоб. агар нафаре дар хоб ба шумо чизеро ваъда диҳад, бароятон кори хубу фоиданок ба анҷом мерасонад. васиятнома дар хоб. нафаре ки дар хобаш ба касе васиятнома мегузорад, агар миёни бо ин нафар кинаву адоват бошад, бо ҳам оштӣ мешаванд. водии мино дар хоб. водии мино яъне мавсими маросимии сангпартоӣ ҳангоми ҳаҷ аст. нафаре ки худро дар водии мино хоб мебинад, дар зиндагӣ ба мақсадҳои худ ноил мегардад ва бехатариву осудагӣ насибаш мегардад. аз сабабе ки мафҳумҳое ки бо ҳарфи б номгузорӣ шудаанд дар дигар ҳарфҳо вуҷуд доранд, мо ҳарфи вро дар ин ҷо ба хотима мерасонем ва дар дигар ҳарфҳо идома медиҳем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд